Саҳифаи орзуи зиндагӣ барои орзу кардани дилмондагон. Шаб буду шам буду ман будаму ғам. Шаб рафту шам сӯхту ман мондаму ғам. Мегӯянд, ки вақте инсони наздикат аз барат меравад, ӯро тез фаромӯш мекунӣ. Аммо на, осон нест фаромӯш шуданат, мушкил аст фаромӯш карданат. Дунём будӣ, дунёи дилҳом будӣ, рафте зи ман, бигӯ, куҷо шудӣ? Туро на дӯст медорам, на бад. Осон карда гӯям, дигар бароям муҳим нестӣ.